салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. ВАЗ 2114 ҳастай бародаро. Соли 2011 сол. Сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хечибек, объем 1.7. Коробкаш механикай, ҳолаташ беҳтаринай. Мошин мотор 1.7 политсейский, 4 баллони нав, 4 дар сентр замок, 2 дари пеш электропакет. Мотор 100% кор мекунад, дуд намекунад, масъала намехӯрад бародаро. Аккумуляторашам пачкай. мошин полни губкава кардаги. Камбудиш ҳамине ки бародаро, капоти пеш камтар сӯхтагиай краскаш ва як хадавои кардандаркои ҳуҷҷатошам бочидагиай. мошин 8 калонкаи нави оригинал задагиай. состоянияш бениҳоят хуб аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 24 мега. харидори aniq бошад, савдоам мешавад. касоне харидор бошед, рақами рӯи экрана марҳамат занг занед. мошин албатта бародаро ВАЗ 21099 ҳастай. Соли 2003 сол. Сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.5. коробкаш механик бародаро. мошин ҳуҷҷат надорад ва краска тарабай. Дигар ягон камбудӣ надорад. ҷошта заводид мешавад, нахадуай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 15000 сомон мега. харидори аниқ бошад, бо мега савдо ҳам дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти аниқ ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед. маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Matiz. Солиш 99 сол. Сӯзишвори газу бензин, кузов универсальный, объем 1.1. коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. чихеле ки мебинед бародаро, мошин тоза, задагӣ пӯстагӣ надорад. мотор, коробка, хадавоиш созай. бе ягон камбудия, фақат мега мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 18500 гуфта истодай. ягон мошин хари аниқ бошад, биё мега мошина ай пеш бина, ҳай кина, савдо мекунем назди мошинда. марҳамат бародароне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экрана занг занед. маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бародаро, Daewoo Tico. Солиш 97 сол. Сӯзишвориш бензин, кузов минивен, объем 08. коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин ҳамаш 100% кор мекунад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. наша 9000 сомон мега. савдо ҳам мешавад бародаро. касоне ки харидор бошед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Nexi. Солиш 95 сол. Сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин то декабр ҳуҷҷат дорад. мотор, коробка, хадавоиш созай. задагӣ пӯстагӣ надорад. салоншам беҳад тозай. баллонош ҳолати хуб дорад. қарор дорад дар шаҳри Конибодом. наша 23000 сомон мега. савдо мешавад бародаро.
касоне ки хайдор бошед барои маълумоти аниқа ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда зан занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бошад бародаро ашка ҳастай. Opel Astra H солиш 2006, сӯзи шӯриш танҳо бензин, кузов универсалӣ, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Бародаро мошин састаниш хубай, як дастхатӣ гаштагӣ, краскаш тозаҳай, матоъ коробка хадои шамс созай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 63 та мегаст, срочна сум дар корай. Хайдори аниқ бошад биё мега мошина ай пеш меояд, савдо мекунем назди мошинда. марҳамат бародароне ки мошинхар ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда зан занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо омӯхи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва касоне каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.